Ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони азиз. Умедворам, ки соҳ ҳастед, хуб ҳастед. Худоро шукр, мо ҳам созем, нағзем. Дӯстони азиз, закази навма гирифтам. Хостам, ки баҳри шумо навор кунам. Дӯстони азиз, ана закази ма уже гирифтам, рӯи столда мондам ай коробка, штоби навор дар рӯзи баъд нашава. Ана ҳамин хеле заказ. Рости гап, ё қариб ҳамаш барои хидмат заказ карагиям. Хонада ҳамаи чӣ тамом шудагӣ буд. Средства, шампун, средстваи посудашӯвӣ, ҳамаи ҳамёра аз компанияи Faberlic барои хонама заказ кардам. Хостам, ки баҳри шумо навор кунам. Дӯстони азиз, чанд бор гуфтагим дар наворо, агар ки заказ карданӣ боше, ма аз номи худам заказ мекунам. Шумода 26%, 20% скидка қатъӣ дар кадом шаҳре боше, мисол роӣ мекунам. Доставка дора. Агар кор кардан хоҳед, дар ҳамин рақамҳои зери навор занг бизанед. Иншааллоҳ ки ҳамаи нозукиҳои корро шумода мефаҳмонам. Группаи мода бисёр занҳо кор мекунанд, маоши хуб мегиранд, падаркоҳо мегиранд. Ана мехел дӯстони азиз, ози ман айчи сар мекунам. Барое ки ман мисол заказ мекунам, ана ҳамин продукция мада скидка қатъӣ омадагиай, и барои саломатӣ чӣ қадar фоида дора. Ана камтар пеш мекунам, нигоҳ кунед, ҳайл продукцияи ҳалалай. Шумо метавонед ки мисол ҳамира ютубда зада тамошо кунед, барои чиай, чӣ фоида дора. Ҳамаша мисол мефаҳмед чӣ қадar саломатида фоида дора. Ман барои хидмат заказ кардам. Ана мехел дӯстони азиз, бо чиро мегӯм. Ана мира Малавтилин и крем косметический барои ҳамаи чӣ фоида дора. Шумоам заказ кунед, иншааллоҳ ки шумодан маъқул мешава. Агар ки мисол хай бисёри одамо ҳастанд, ки бовар намекунанд. Агар дурӯғ боша бовар мекунанд, агар рост боша бовар намекунанд. И ҳамихелай, табиатан одамо ҳамихеланд. Шумо метавонед ки ютуб даромада мисол отзывҳоша тамошо карда баҳри худтон заказ кунед. Иншааллоҳ ки шумодан маъқул мешава. Беҳад тамоми чизда фоида дора. Нағз аст. Анам хеле дӯстони азиз, и средства барои туалет, зур чӣ хел бигӯм, ба таърифа меарза. 100% гарантиш қатъӣ ки средствада гап нест. И дута заказ кардам. Средства барои ванна 3 заказ кардам. Барои хидмат. Ана и барои полшӯвӣ заказ кардам. И средстваи посудашӯвӣ, и кондитсионер для белья, аҷоиботи олам. И ғавсай чӣ хела мебара. Хай шугр мо оиламон бисёрияй, мода тез мехарем. И шампуни Морозко, иам шампуни зурай барои худмона, и шампун барои бачаҳора, барои фарзандон.
гел для душ бисёр истифода мебарам. Анаи чоя бисёр таъриф кардан, отзывша хондум. Хостум ки марам заказ кунам. Агар бинум ки чойи нағзай шумодам тавсия медиҳем. Оли ӯй накардам, истифода набурдам. Ана дӯстони азиз, компанияи Faberlic на танҳо чизои мисол средстваҳо, дигар чизҳо ҳамаи чӣ дора. Приправаҳо дора, мисол тамоми намуди приправаҳо дора. Рости гап ман истифода бурдагӣ нестум. Иншааллоҳ ки истифода бурдум, шумода тавсия медиҳем ки чӣ хелай. Анам хеле дӯстони азиз, приправа доштааст компанияи Faberlic. Хай истифода мебарем, баъд мегӯм ки чӣ хелай. Ана дӯстони азиз, анаи маска тканеви маскада гап нест. Худам истифода мебарам. Шумодам тавсия медиҳем бигире. Иншааллоҳ ки шумодам маъқул мешава. Освежитель қати анаи бо анаи ё ҳар сеш амахе новинкаҳа нав биромадан, арзон будак. Ай ҳамаш заказ кардам. Ира чӣ хеле ки мебинӣ, ароматизатор для белья. Метавонӣ ки мисол шванираи шкафа ягон ҷое ки либосотуне ҳамунҷода бимонӣ. Запахиам мисол либосотуна хушрӯ амхе меиста. Хай молаҳай барои кухни. Баъд анаиҷа чӣ гирифтум. Рости гап мо бисёр тез салат мекунем. Ами тухма майда карданша иҷ ёд нагирифтум. Баъд ай ҳами духтаро бисёр таъриф кардан. Манам хостум ки якта тухм майда кунак бигирам. Ина чанда насадка дора. Мисол чӣ хеле формаи фура ҳам хеле марам гирифтум. Хеле иншааллоҳ ки истифода бурдум, шумодам навор мекунам. Нам хеле мачалко худам да хоҳарам да гирифтум. Духтари хоҳарам гирифт. Духтари худам очамадам заказ кун. Модар барои фарзанда ҳичра намега. Марам барои духтарчам гирифтум. Гирифт бурд ваннада мемонам гуфт. Гуфтам не оли бе ман навор мекунам. Баъд бар ваннада бимон. Баҳри шумо навор кардам. Дӯстони азиз, диринижда собунча дора. Собунчаош чӣ ранге ки диринижда кремда ранги мехал таната мешӯи ҳам мисол иҷа худашда таркибиш собун ки дора. Вақте ки мешӯи ҳам хиёл мекунӣ ки крем шакидаги да танат молоима ки хеле чӣ хеле як хел одам вақте ки обуз мекунад танаш ранге ки пӯсти баданаш шох мешава. И қати не хушрӯ ҳамада тавсия метиҳем. Мегире иншааллоҳ ки комментарияда менависе ки маъқул шид ё не. Дӯстони азиз, дастома бинед чӣ хел кафидаст. Сирхиша маълумай. Кафидаи суб сирх шуда чӣ корда будум. Ай кор омадум то янима кардем фарзандора. Неким мондагӣ ман аҳамият надодуму баҳри шумо хостум ки навор кунам. Хай хеле зубная паста. Хай чанд бор гуфтагим бо мегум мода бисёр расход мешава. Қаламай қати анаи закасай. Анаи нагум. Лакай
для заказ кардаги як ҳамсояи урусум. И хай касоне ки медона барои ҳамон. Иам зубной паста ҳай беҳад зубной пасташ зур ҳамада маҳқул шид. Хеле зубной паста гирифтем. Ана дӯстони азиз, ана иам закасай қити ана духиш. И гел дилядуш чӣ хеле ки гуфтум, мисол як хел одам вақте ки обӯзӣ мекунад, баъди обӯзӣ танашам хеле ранге ки шох мешава, пӯсти баданаш сафед мешава, чихел мешава. Вақте ки ана ҳамин гела мисол обӯзӣ мекунӣ, ҳам хеле ки танада рӯған шакидагӣ, ягон крем шакидагӣ мулоима ки хушрӯ и бисёр закас мешава. И қати чиша духиш закас кардам. Ира барои фарзандом. Ҳозир ҳаво хунук шидагиай, тез-тез рӯҳошон мекафа. Чӣ хеле ки инаҳа ай макафидаст. Агар не ма ҷои корум чи ода неста, фақат мо мисол инами коробка гӯй и коробка ай ҳамо тухмайдакнак буд. Инами хеле коробкора иамта якта коғази ростай мо мисолам хел таҳ мекунему ҷое ки инаҳа маълумай намҷара мо клей мисол мерезем мешавад ҳам хеле коробка. Мо ҳам хеле коробка тайёр мекунем. Некин дастон мекафа ё ки ҳамин коробка дар таркибаш чизе дора. Хам хеле дӯстони азиз, иҷа бо чӣ гирифтам? Салфетка гирифтам барои хонаи хидмат. Хеле салфеткаҳо. Хай мебинем ки ку ба таърифа меарза. Ягон бор нагирифтам. Истифода бурдум, баъд шумодам нишон медиҳем ки чӣ хела. Хеле салфетка будай. Иҷаш бои хеле шохай. Ягон ҷои сахт боша, ягон чӣ боша, иҷаш қати мешакидай. Хай иншаалло ки маҳқул мешава. Ана дӯстони азиз, анаи паччо барои доначаҳо ҳастастку, доначаҳои болои бини дастсиёҳако. Бисёри одамода ҳаста. Ира чӣ кор мекунӣ? Ами болои мисол ами бинита тар мекунӣ, баъд и дырнажда чорта дора. Амира мегириву мисол болои бинида мечаспонӣ, як 15-20 минут месӣ, баъд остак мекашӣ, мегирӣ. Ҳамаи ҳамун чирк, сиёҳак чизе боша, ҳамаи ҳамвора мекаша, мебурора. 100% гарантӣ метиҳим шумода барое ки худам истифода бурдагим. Боз заказ кардам. Ира хай чӣ хеле ки ай сураташ мебинӣ, ба фикрам ки мефаҳме занҳои нозанин, касоне ки хичона нағз мебинанд, марҳамат, шумо худтон заказ кунӣ. И барои занҳо шумодам тавсия медиҳем бигирӣ. Иншаалло ки шумодам маҳқул мешава. Иҷа ҳарфуш майда майда навистагиай намебина, не видно. Хай и барои пеши барай. Ина сураташда маълумай барои пеши бар 100% гарантиш қати барое ки духтаро истифода бурдагиян. Ана ҳамихе боз заказ шудагия. Баъд дӯстони азиз, и компанияи Faberlic ҳамаи чизи рӯзғори хонара дора и бо пакетик дора. Пакетикҳои хушрӯ. Мо мисол иди маълимода ягон праздникода гулу гулдаста намебариму. Ай ҳами пакетикҳои бо Faberlic худаш. Ай продуксияҳои Faberlic маълимода мисол падарка мебарем, хурсанд мешаванд.
чанд бор раҳмати калон меган. И дӯстони азиз каталоги навай. Анам хеле духтаро ба фикрам ки ҳамаи борои закаскарагӣ ма шумода навор кардам. дӯстони азиз соат 12 шавай. Шумоам меҳнатҳои мара ба назар бигиред. Касоне ки хай бисёри одамо медонанд, касоне ки наметонанд, баҳри одамои намедонистагӣ ман навор мекунам ва нағз мебинам. Ягон касе ягон чӣ тавсия додана, чизеро ки нафаҳмиде, чизе ки дар кор боша, комментарияда бинависед. Иншааллоҳ ки ҳамаша шурӯъ карда шумода мефаҳмонам. дӯстони азиз, хай то наворҳои оянда дар амони Аллоҳ бошед. дӯстони азиз, дӯстони азиз, як чизи дигар аз ёдам набарорам. Ана и подушкара барои шавҳар ман харидам. Ҳар закаси кардагим барои шавҳар ман ягон чиз заказ мекунам. Хостам ки ана ҳами подушкара заказ кунам. Шавҳарам такси кор мекунад. Барои шавҳар ман ана ҳами болишчаи сиденья ана ҳамира харидам. Дурунаш намедонам чие ки чизе ҳаст, кулулача чизе дора ки и массаж мекардааст. хай на иншааллоҳ ки шавлёнкаша биканам. дӯстони азиз, шумоам бихонед, баҳри шавҳаротон заказ кунед, шавҳаротонам хурсанд мешаванд. Ба фикрам ки мешава хонда. дӯстони азиз, ёдам биромада ки чек ма нишон диҳем. Ина покупатель Фархидинова Ҳангома Исламуддиновна, город Химки, микрорайон Сходня. И заказҳои ма чхеле гуфтам ки ҳамаша барои қариб ҳамаш барои хидмай, барои хонама. Ана ҳаме хеле заказ мада 8510 рубл шидак. Компания мада 2775 рубл скидка кардак. ҳамаи ҳами чизора ма 6483 рублда харидам. Ана дидед дӯстони азиз, 2775 рубл мада скидка шида. ҳозир ман агар бирам ай магазин харид кунам, мада скидка намешава. мисол вақте ки шумо аз компания мехаред, мисол шумода скидка мешава и арзон меғалта шумода. хай ҳар кадомтон медонед ки нарх наво магазинода чӣ хелай, чанд сумай, зубнаи паста мисол хай ҳозир ҳамаи чӣ қимат шидагия. Анам хеле дӯстони азиз, навор дарози бад нашава. майли хай то наворҳои оянда дар амони Аллоҳ бошед.